беэҳтиромӣ ба муқаддасоти зиндагӣ яъне бунёди оила ва тарбияи фарзандон дар замири ҷавононе ки зиндагиро саҳлу содда пиндошта ору номуси инсонгайро аз даст медиҳанд, сабаби бадбахтӣ ва фоҷиаи хонаводагӣ мегардад. Як нафар ҷавонзани 30-сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд пас аз таваллуд кардан тифли навзоди худро ба қатл расонидааст ки ин амали ӯ аз ҷониби кормандони милитсия сари вақт ошкор гардид. Акбар Шарифӣ дар ин бора гузориш омода кардааст. кӯдаки навзоди худро куштани модар баъд аз таваллуд ҳолати ҷиноятиест ки дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд ва дар мақомоти прокуратураи ҳамин ноҳия бо моддаи 105 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. маълумот дар бораи ҷиноят замоне ба мақомоти таҳқиқу тафтишот дастрас гардид ки кӯдакро сокинони кӯчаи Ҷалолиддин Румии ҷамоати деҳотӣ Дадабои Холматов санаи 4 ноябр дар даҳони сагҳои дайду мушоҳида карда ба милитсия хабар доданд. дар фосилаи ду шабона рӯз кормандони мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров асли воқеаро ошкор ва шахсияти модари фарзандбезорро муайян карданд. ҷавонзани 30-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ Дадабои Холматов соҳиби оилаи солим ва 3 фарзанд нафарест ки ба дунё омадани фарзанди чорум ва зинда мондани ӯро намехост. аз ин сабаб ҳомиладориашро аз аъзоёни оила аз ҷумла шавҳар пинҳон медошт. санаи 1 ноябр тахминан соати 4:30 вақту соати фаро расидани дарди зоиши кӯдак аст. таваллуд бо ҳаракатҳои қасдона ҷараён мегирад. аз рӯи нишондоди гумонбаршуда ӯ ки марги тифлро мехост дар болои зинапояи даромадгоҳи хона бо мақсаде ки кӯдак баъди таваллуд шудан афтида аз ҳаёт маҳрум шавад, кӯдаки ҷинсаш мард дар ҳолати балоғати ҷанин ва қобилияти зистан доштаро зинда таваллуд кардааст ки пас аз таваллуд кӯдак аз баландии болои зинапояи бетонӣ афтида сараш ба бетон бархӯрда ҷароҳат мебардорад ва чанд муддат гирия карда аз беаҳамиятии модар баъди 20 дақиқа дар рӯи замин хобидан ба ҳалокат мерасад. ҷасади навзодро дар целлофан печонида дар чуқурии партовгоҳи назди ҳавлӣ пинҳон кардан идомаи ҳаракатҳои ҷиноятист. аммо тавре дар боло қайд намудем кирдори пардапӯшона ошкор ва акнун занро зарур аст вобаста ба амали содир намуда назди қонун ҷавоб гӯяд. ҳодисаи ҷиноятӣ муносибати бепарвоёна ба ҳаёту саломатии инсонро таҷассум менамояд. куштани кӯдаки навзод ё партофтани ӯ дар ҷойҳои ба ҳаёту саломатӣ хавфнок роҳи ҳалли масъала набуда даст кашидан аз тарбияи тифли навзод роҳҳои қонунии худро дорад. ҳукумати мамлакат барои кӯдакони ятиму бепарастор ғамхорӣ зоҳир намояд. аз ҷониби дигар ҳастанд оилаҳое ки чунин кӯдаконро ба фарзандӣ қабул намуда зиндагии арзандаро ба онҳо фароҳам меоранд.